Сархати хабарҳои муҳим. Эмомалӣ Раҳмон аз ҷанг дар Ғазза ва кушта шудани кӯдакон гуфт. Сафири Тоҷикистон дар Русия бо консулҳои генералӣ чӣ гуфт? Ва президенти Ӯзбекистон 522 зиндониро афв кард. Салом ва рӯзатон ба хайр бошад, бинандаҳои азиз. Умедворам, хубед. Ба барномаи Навиди бомдодӣ хуш омадед. Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, ки барои маҳдуд кардани озодиҳои динӣ дар кишвар танқид мешавад, аз авҷи исломситезиву мусулмонбадбинӣ ва тафриқаандозӣ миёни дину мазҳабҳо дар ҷаҳон гуфт. Раиси ҷумҳур 1 сентябр дар маросиме бахшида ба оғози соли таҳсил дар Душанбе, бидуни ин ки аз ҳеҷ кишваре ном барад, гуфт, ҳазорон одами бегуноҳ қурбони манфиатҳо ва бозиҳои геосиёсии кишварҳои абарқудрат шуда истодаанд. Президенти Тоҷикистон ҳамчунин аз ҷанг дар навори Ғазза ёд кард, ки ба гуфтаи ӯ боис ба кушта шудани беш аз 40 000 кас, аз ҷумла 17 000 кӯдак гардидааст. Ҷанг дар навори Ғазза 7 октябри соли 2023 баъд аз ҳамлаи ҷангҷӯёни Ҳамос ба Исроил оғоз шуд ва то ҳол идома дорад. Амрико ва Иттиҳоди Аврупо гурӯҳи фаластинии Ҳамосро созмони террористӣ медонанд. Раиси ҷумҳури Тоҷикистон пештар гуфта буд, ки кишвараш хоҳони давлати мустақили Фаластин бар асоси қатъномаҳои пешини Созмони Милали Муттаҳид аст. Исроил як долони назоратии дигар дар Ғазза сохтааст, ки паҳноияш 1 километр аст. Телевизиони Sky News бо омӯзиши аксҳои маҳвораӣ ин долонро мушоҳида кардааст. Ба навиштаи ин расона, боз кардани як долони дигари назоратӣ далели он аст, ки Исроил ҳоло аз Ғазза берун шуданӣ нест. Ин долон Ғаззаро аз ҳам ҷудо мекунад ва аз як тарафи ин борика ба дигар тараф рафтани сокинонро душвор мекунад. Долони нав аз марзи Исроил бо Ғазза то шаҳри Байт Ханун тӯл дорад. Исроил то кунун ду долони дигарро, ки аз миёни Ғазза мегузаранд, идора мекунад. Як талаби Ҳамос барои созиши оташбас дар Ғазза ин аст, ки Исроил аз ин долонҳо берун равад. Исроил аз ин пешниҳодро қабул надорад. Мақомоти исроилӣ гуфтанд, ки агар ба созиши оташбас даст наёбанд, эҳтимол ҷанг тӯлонитар шавад. Дар ҳамлаҳои Исроил дар Ғазза беш аз 40 000 нафар кушта шудааст, ки аксари онҳо занону кӯдакон ҳастанд. Дар пасманзари озору азияти муҳоҷирон ва мушкили вуруди онҳо ба Русия, сафири Тоҷикистон бо консулҳои генералӣ вазъро баррасӣ кардааст. Сафорати Тоҷикистон дар Русия хабар додааст, ки Давлатшоҳ Гулмаҳмадзода, сафири Тоҷикистон дар Русия, бо консулҳои генералии Тоҷикистон дар шаҳрҳои Екатеринбург, Новосибирск, Санкт Петербург, Уфа ва хадамоти консулии сафорат машварати кории онлайнӣ гузарондааст. Ба иттилои ин ниҳод, ҳангоми мулоқот мушкилиҳои муҳоҷирони кори тоҷик ва дар фурудгоҳҳо ва гузаргоҳҳои сарҳадии Русия мавриди баррасӣ қарор гирифтааст. Ҳамчунин масъалаҳои марбут ба фаъолияти меҳнатӣ ва шароити иқомати шаҳрвандони Тоҷикистон дар қаламрави Русия, таъмини ҳифзи ҳуқуқҳои шаҳрвандон ва сари вақт баргардонидани онҳо ба ватан баррасӣ шудааст. Бунёди бинои нави Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба мушкили молӣ рӯбарӯ шудааст. Сохтмони он соли 2023 оғоз ёфта ва қарор аст то 2 соли оянда ба истифода дода шавад, вале тобистони имсол бинобар набудани маблағ кори он мутаваққиф шудааст. Бинои пештараи он ҳам, ки барои сохтмонаш президенти Тоҷикистон санги асос гузошта буд, иҷро ношуда боқӣ монд. Масъулони раёсати донишгоҳ мегӯянд, пайи бурунрафт аз ин мушкил ҳастанд. Фарзон Муҳаммадӣ дар ин бора гузориш медиҳад. Як гули махсус дар ин гулистон чида нашуд бемадади дӯстон. Ин шиори Аюб Усмонзода, ректори Донишгоҳи давлатии Хуҷанд, барои сохтмони бинои нави донишгоҳ дар нишасти хабарӣ садо дод. Бинои наве, ки аз ҳисоби буҷаи донишгоҳ соли гузашта сохтмонаш оғоз шуд ва дар пайванд ба иҷро нашудани тарҳҳои пештара баҳсбарангез гардид. Ӯ ба рӯзноманигорон гуфт, ки бинобар камбуди маблағ сохтмони он ба мушкил мувоҷеҳ шудааст ва азм доранд, рӯ ба эҳсонкорон оранд. Мо ният дорем, ки шоти алоҳида кушоем ва ҳамон хатмкунандаҳое, ки пешмини соҳибкор ҳастанд, дар вазифаҳои гуногун кору фаъолият доранд, имконишон, мо ба онҳо низ муроҷиат карданд. Аммо аз эҳтимом дур нест. Аз худи ҳамин роҳбари донишгоҳ сар то дигар устодону кормандон ва ин ҳамин рӯзҳо аллакай наздик мешавад, бо ҳамин ҳатман ҳамин корро мекунем. Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров дуюмин калонтарин донишгоҳи Тоҷикистон ба шумол меравад, ки ҳудуди 25 ҳазор донишомӯзон дар он ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. Тибқи лоиҳа, бинои нав нӯҳ ошёна буда, дар умум барои 4 ҳазор нафар донишҷӯ пешбинӣ гардидааст. Ҳалли мушкили фарогирии донишҷӯҳо дар 18 факултет тақрибан 10 сол боз бинобар зиёд шудани довталабон ҷараён дорад. Моҳи сентябри соли 2016 ба ҷои боғи Хуррамшаҳри Донишгоҳи Хуҷанд хишти аввали бинои 13 ошёна барои 5000 донишҷӯ аз тарафи президент Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вақти вилоят Абдураҳмон Қодирӣ гузошта шуд. Он замон сомонаи президент навишта буд, ки дар асоси лоиҳаи тарҳрезишуда масоҳати бино 1 гектарро ташкил дода, муҳлати сохтмони он аз 3 то 5 солро дар бар мегирад. Вале бо гузашти ин солҳо сохтмон ҳатто шурӯъ нашуда ва он тарҳ иҷро нагардид. Раҳбарони сохтмону меъмории ҳукумати вилоят мушкилро ба набудани пул рабт дода буданд. Маблағи он бояд аз буҷаи Вазорати маориф ва илм ҷудо мешуд, аммо ректори кунунии донишгоҳ масъаларо дар хато будани тарҳи лоиҳакашон медонад. Донишгоҳи бино сабабаш нашудагиш ҳамин ки сабабаш ва якумаш барои он дафъа мо ҳамин савол шудагӣ буд, гуфта будем, ки барои пеш аз ҳама аз ҷиҳати ҷуғрофӣ ҷои номуайян ба истодагиш буд. Дар ҳамин ҳол иддае бовар доранд, ки мақомот ҳангоми сафари раиси ҷумҳурӣ ё ҳангоми ҷашнҳо эҳтимол бидуни дар назар гирифтани тавоноӣ тарҳҳои бузургро пешниҳод мекунанд ва сипас дар ҳалли муодилааш дар мемонанд. Вале бунёди бинои нави нӯҳошёна, ки аз ҳисоби донишгоҳ бояд сохта мешуду дигарбора ба мушкили молӣ гирифтор шудааст, ба қавли мудири он то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бо истифодаи роҳҳои дигар амалӣ карда мешавад. Шавкат Мирзиёев, президенти Ӯзбекистон, қарори афви 522 зиндониро содир кардааст. Дафтари матбуотии президенти Ӯзбекистон гуфтааст, ки онҳое аз зиндон раҳо хоҳанд шуд, ки аз кардаашон сидқан пушаймонанд ва дар роҳи ислоҳ шудан ҳастанд. Қарори афв ба муносибати 33-юмин солгарди истиқлоли Ӯзбекистон имзо шуд. Дар рӯйхати афвшудаҳо аз ҷумла 19 шаҳрванди хориҷӣ, 56 зан, 25 марди аз 60 сола боло ва 233 ҷавон ва 27 нафаре, ки бо иттиҳоми узвият дар созмонҳои мамнӯъ зиндонӣ шуданд, шомил буданд. Маълум нест, чеҳраҳои шинохтае, ки соли гузашта боздошт шуда буданд, афв шуданд ё не. Маҳмадбек Маҳмадбеков, ҷудокори тоҷик, Русияро тарк карда, минбаъд аз номи Имороти Муттаҳидаи Арабӣ баромад мекунад. Маҳмадбеков 31 август дар саҳифааш дар Инстаграм навишт, ки қабул кардани ин тасмим барояш осон набуд, аммо барои иҷрои ҳадафҳояш маҷбур шуд ба ин роҳ равад. Ин ҷудокори 24-солаи тоҷик зодаи шаҳри Иркутски Русия буда, дар ҳамон ҷо тамрин мекард. Маҳмадбеков аз ҷудокорони шинохтаи вазни то 73 кило аст, ки дар сабқатҳои Гранд-слам чор нишони тилло ва се биринҷӣ гирифтааст. Бо сабаби таҳрим шудани варзишгарони Русия аз сӯи Кумитаи байналмилалии олимпӣ, Маҳмадбек Маҳмадбеков натавонист дар Олимпиадаи Порис ширкат кунад. Ин ҷудокор дар паёми хайрбодиаш бо тими Русия дар ин бора чизе нагуфтааст. Маҳмадбек хешованди паҳлавони маъруф Сомон Маҳмадбеков, барандаи медалҳои биринҷии қаҳрамонии ҷаҳон ва бозиҳои олимпии Порис 2024 дар риштаи ҷудо дар вазни то 81 кило мебошад. Ҳарду нахуст дар шаҳри Иркутски Русия зери роҳбарии бародарон Фотеҳ ва Эргаш Маҳмадбековҳо тамрин мекарданд. Бахши як рӯзи таърих аз муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ барои имрӯз хабар медиҳад. Дуюми сентябри соли 2016 дар 78-солагӣ Ислом Каримов, президенти худкомаи Ӯзбекистон, даргузашт. Каримов дар 27 соли раёсатҷумҳурияш ба яке аз раҳбарони бонуфузи минтақаи Осиёи Марказӣ табдил шуд. Дар давраи раҳбарии ӯ равобити Ӯзбекистон бо ҳамсояи наздиктаринаш Тоҷикистон фавқулода маҳдуд шуд ва Тошканд монеи иҷрои бархе тарҳҳои муҳими стратегии Душанбе гардид. Дар маросими дафни Каримов дар Самарқанд президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ҳам ширкат кард. Дуюми сентябри соли 2015 Кумитаи байналмилалии Салиби Сурх гуфт, бар асоси Ҳисобҳои муқаддамотӣ 1500 шаҳрванди Тоҷикистон бедарак шуда мебошанд. Агар як қисми калони ин нафарон дар давраи ҷанги шаҳрвандӣ солҳои 90-ум нопадид шуданд, сеякашон дар муҳоҷирати корӣ дар Русияву дигар кишварҳо бедарак гардиданд. 2 сентябри соли 2011 зодрӯзи нависандаи маъруфи тоҷик Сотим Улуғзода аст, ки барои хонандагонаш дар 86 соли умр бо забони соддаву зебо достонҳои пурдарду хотирмоне аз корнамоиҳои Фирдавсиву Восеи Исьёнгар нақл кардааст. Зиндагии худи ин нависандаи хушном, ки баъди тарки Иттиҳоди Шӯравӣ кардани писараш мавриди фишори идеологӣ қарор гирифт, достони пуршебу фарози дигарро мемонад. Улуғзода аз Тоҷикистон рафт ва дар Москав даргузашт. Бонки Миллӣ арзиши асъори хориҷиро барои имрӯз чунин таъин кардааст. Қурби рубл каме боло рафта, 1000 рубл ба 117 сомонӣ баробар шудааст, 100 евро ба 1183 сомонӣ ва 100 доллар ба 1067 сомонӣ иваз карда мешавад. Бинандагони азиз, фурсати ҷудо намуда барои барнома ба анҷом расид. Агар назару пешниҳоде доред, бароямон нависед. То фардо, Худо нигаҳбони шумо.